ҳами замзама ҳаминаш ба ғайру мубаррад навиштагӣ хунук кардаги ин дигароша ях пафтагӣ дар нашба яхи замзаму ях охир хунуки баъд вай дарди гулӯ шуданаш мумкин ин ҳами чиш нағз табииш бисмилла вақти замзам дуо мекарданд ки дар вақти нӯшидани замзам дуо қабул мешавад. Ҳатто ҳофиз ибни ҳаҷарам фақат дуо мекарданд ки монанди имоми заҳабӣ шавам уфта. Бисмилла.